ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев оиди муҳорибаи навбатии худ зидди Тиаго Моезес фикроша баён кард. И аввалин муҳорибаи асосии турнир барои ман мешава ва ман барои ин чиз хеле шодам. хеле хуб аст ки ман имконияти муҳорибаи 5 раунда пайдо кардам. пеш аз оне ки ман барои унвон меҷангам. ман бояд ҳис кунам ки муҳорибаи 5 раунда чӣ гуна аст. вақте ки ба ман занг зада муҳорибаи 5 раунда пешниҳод кардан, ман дарҳол розӣ шудам. ман доимо тамрини сахт мекунам ва барои ҳамин ба қувваи худ боварӣ дорам. фикр мекунам ки баъди ин муҳориба ба ман рақиб аз топ 5 медиҳанд. мумкин аст ки рақиби навбатии ман Рафаэл дос Сантос ё ин ки Тони Фергюсон шавад. UFC аллакай як маротиба муҳорибаи маро бар зидди дос Сантос ташкил кардани буданд, аммо Рафаэл ба бемории ковид гирифтор шуд ва ин муҳориба барҳам хурд. эҳтимол аст ки ташкилот боз ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев бо рекорди 19-1 ва Тиаго Моезес бо рекорди 15-4 аллакай шаби 18 июл дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night вомехӯранд ва ин аввалин муҳорибаи 5 раунда дар карьераи ҳар дуи ҷангваро хоҳад шуд. дӯстон, шумо дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед? метавонед фикротонро нависед. имрӯз UFC боз як турнири калони худ UFC 266-ро эълон карданд ки дар он 3 муҳорибаи хеле калон ва 2 муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. ташкилот имрӯз ин муҳорибаҳоро расман эълон карданд. Ник ДИАЗ зидди Роби ЛОУЛЕР муҳорибаи рейтингӣ, чемпионка Валентина Шевченко зидди довталаб Лорен Мёрфи муҳорибаи унвонӣ ва чемпион Александр Волкановский зидди довталаб Брайан Артега боз як муҳорибаи унвонии дигар. турнири UFC 266 рӯзи 25 сентябр дар Лас Вегас баргузор хоҳад шуд. шаби гузашта дар канали Спорт 24 навор бо иштироки Нурулло Алиев баромад ки дар он Нурулло Алиев як эълоне кард ки бисёри мухлисони тоҷик дербоз ин хабарро интизор буданд. Нурулло Алиев гуфт ки дар соли 2021 чӣ нақша дорад ва гуфт ки кай ба UFC мерава ва аввалин ҷангвар аз Тоҷикистон дар UFC хоҳад шуд. Алиев дар интервю гуфт ки менеҷерҳои ӯ бо Дана Вайт маслиҳат карданд ва ташкилоти Дана Вайт Contender Series ба Нурулло Шартнома пешниҳод кардааст. Нурулло боша розӣ шудааст ва бояд ки охирои моҳи сентябр ё ин ки аввалои октябр дар он ҷо баромад кунад. ҳозир Нурулло Алиев виза барои Амрико рафтан тайёр карда истодааст. ӯ гуфт ки пеш аз оне ки дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад мекунам, ман як муҳорибаи дигар дар AMC Fight Night мегузаронам ва баъд дар ташкилоти Dana White Contender Series муҳориба гузаронда то охири сол бо UFC Шартнома бастан мехоҳам. дӯстон, хотиррасон мекунем ки ташкилоти Dana White Contender Series ин ташкилоти худи президенти UFC Dana White аст ва ҷангвароне ки дар он ҷо ғолиб мешаванд, онҳо бо ташкилоти UFC Шартнома мебанданд. барои ҳамин Нурулло чӣ хеле гуфт, охирои сентябр ва аввалои октябр дар он ҷо баромад кардан мехоҳад ва агар ки ӯ ғолиб шава, пас ба ӯ шартнома бо UFC пешниҳод мекунанд. ва дӯстон, ин хабари беҳтарин аст барои мухлисони тоҷик ва махсусан барои мухлисони Нурулло Алиев. ва ман дӯстон боварӣ дорам ки дар соли 2022 аллакай дар ташкилоти UFC мо каме кам 2 тоҷикро хоҳем дид. ногуфта намонад ки ҳамчунин Муин Ғафуров низ бо ташкилоти Dana White Contender Series шартнома баст, аммо Муин дар 4 муҳориба шартнома бастааст ва ӯ аввалин муҳорибаи худро аллакай моҳи сентябр мегузаронад ва баъди ин шартнома эҳтимоли калон аст ки ӯ низ бо UFC шартнома мебандад. ва боз дӯстон, Лоиқ Раҷабов аст ки рӯзҳои наздик бо яке аз менеҷерҳои машҳури ҷаҳон Али Абдулазиз шартнома баст ва шояд ки баъди сезони PFL мо Лоиқро дар UFC бинем. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.